ассалому алайкум дӯстони азиз, созед назарин саломатиё хубай пеши стора омадагем бо ҳами қабуракҳои хушрӯ овардай и болопӯшоша бинен фасониша марҳамат ҳозир якта ба якта шумода мефаҳмонам. ҳам бори аксия дора, ҳам бори новинка дора. то охири навора тамошо кунед. аксиётон ай чанд сума сар меша? 50 сума кам мондагӣ ая. 24 дома мондагӣ. 50 сума аксия пеш кардагӣ. ҳама тамом шудагӣ. аз 50 сомон сар меша. 50 сомонане ки кам мондагӣ ай. озир то охири навора тамошо кунед мефаҳмем духтарако. ҷои истора бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 8 дарвоза, 2 қатор. марҳамат мегзарем ба қисми курто. аввал бори новинка нишон дидем. ина духтарако. ина рӯ болопӯшакҳои фасон ира бинед. ин қагулои хушрӯ овардай. чӣ хеле гуфта будам истора беҳад вкусу хушрӯвай нигоҳ кунед. ассалому алайкум духтаро ва занҳои азиз, ҳар яке шуморо ба кор ба компанияи Faberlic даъват мекунем. ман зани хонашин ҳастам ва директори компанияи Faberlic. ҳар 21 рӯз аз ин компания зиёда аз 10 000 сомон маош мегирам. занҳои азиз, ҳамин номерои ватсапи ман ба нависетон, ман ба шумо ҳамаи он маошҳое ки ҳар 21 рӯз мегирам нишон медиҳам. бо шумо суҳбат мекунам, кора дар бораш маълумот равон мекунам. агар ки ба шумо кор махкул шавад, ман шумои номнавис мекунам ва ба шумо кора бепул меомӯзонам. занҳои азиз, омӯзиш ва номнавис шудан бепул аст. шумо аз хона набаромада баробари корҳои хона, баробари фарзанд нигоҳ кунӣ, боз метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин гиред аз ин компания. боз ба ғайр аз ин компания ба мо бонусҳои калони пулӣ медиҳад. ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин, боз бонусҳои пулии калон. метавонед ки аз хона набаромада занҳои азиз, кӯча ба кӯча борҳои Faberlic фурӯхта гаштан дар кор нест. духтаро, як бор дигар мегӯям, кор бо тариқи телефон аст. асосан мо дар WhatsApp ҳамкорӣ мекунем. ҳамин номери WhatsApp-и ман. метавонед ки маълумоти муфассалро дар WhatsApp аз ман гиред, ба ман суҳбат кунед, шинос шавед. агар ки шумо ба кор махкул шавад, ман шумои номнавис мекунам. занҳои азиз, дар командаи ман зиёда аз 3000 нафар занҳои муваффақ ҳастанд ки ҳар 21 рӯз маоши хуб мегиранд. ва шумо низ яке аз пешқадамтарин занҳо дар ин компания шуда метавонед. хушон чандай? 180 сомон да метиан. саб бука кай духтарако. манай ази сафед чамбадай. бад анами танаят занак дадидам қа хушрӯай духтаро. марамат 180 сомон. биёен хоҳен даставкатон мекунан. хоҳен нависем суроғара нафаҳмидед нависен мефаҳмона биёен ай пеш бороша тамошо кунед. мана нигоҳ кунед чӣ хел болопӯшакҳои хушрӯ. ҳамаи ҳамино 200 сомона 180 сомонӣ метавонед аз ҷои истора харидорӣ кунед. ҳамаи размеро ҳастай. гулора бинед новинка гира. мана ин амино ҳамаш гулои навай. марҳамат хоҳишмандо биёен дар тобистон бароҳатай. мана шаишта хушрӯвай ҳамаш гулои новинка диден. медонам ки бисёриё тигра нағз мебинанд. нигоҳ кунед чӣ хел узорои тигр фасон дариҷа. ина аз хичонам ҳаста. яки хичон пуштаган ҳами ваям ҳастай. ҳами гилам ҳастай. 200 сомона 180 сомонда метиан. ана баъд сафедо сиёҳо мепурсанд. инаи модели сиёҳуш. марҳамат духтарако, аз ин моделоям ҳастай. иш оригинал буда 250 сомон. то 58 размер доштай. 250 сомон. ана исинаш чи? ёам 250 сума? на ана ин модело 200-180. 200-180 сомон. марамат болопӯшои фасони хушрӯ дар ҷои стора. инаи сангчадороям ҳамин нархая? 200-180 метиан. касоне ки болопӯши сангчадор мепурсиданд, ина материалакошон хушрӯ, ина ҳамаш сангча дора дидед. 200-180 иш ба хушрӯ будая. сиёҳуш бе остинакшам ҳастай диден духтарако. остиндор бе остин. хулас 200-180 сомонда метиан. вариантҳои тобистона. марҳамат ҳатман пеши ситора биёен духтаро бороша тамошо кунед. мана ин моделорам пурсида будан ё чандан? инаино 200-180 сомонӣ метиан. доставка дора. рақамоша ман мемонам дар рӯи экран. барои маълумоти бештар хичонда бо нависен. диден 230 сомонҳоям 180 сомон шудагиай. ина биёен бохтон биненай пеш. иша бинен бо духтарако чӣ хел фасонай. мана 200-180 сомонда метиан мегирен духтарако.
киртапоча духтарако бисёриёи киртапочаро пурсида буден. Ино чанд сомон? 150 сомон. Диден чӣ гулакҳои хушрӯ омадай? Ина ҳамаш фасонаи гулои новинка. Марамат рақамош ҳаст. Паплинито заян сабука. Ина киртапочаи духтагӣ тайёр 150 сомон. Метавонед харидорӣ карда пуршен духтарако. Марҳамат. Дар ҷои стора беҳтарин варианто мана. Диден чӣ узорои хушрӯ овардагиай. 150 сомон ҳамагӣ. Анаи тройко чандай? Қақшчане. 220 сомон. Ира бинен духтарако 220 сомонай кардиган дора. Баъд вай дора бо футбол туника дораву брук дора. Сабукак кардиганша дига чизо катям мепуши. Духтаро варианти новинка. И тройко 180 будан тройка айра. Аҳа. 230 сомон кардаган. Иам тройкай глянцеви ипек. Анаи кирто чанд сомон? 180. Анаи киртоша вариантша бинен чӣ хушрӯ. Глянцеви ипек 280, ина ё 180 сумаша бинен чӣ фасонаи духтарако. Марҳамат биёин пеш стора. Баъдани сангчадорора мепурсан. Ино чанд шидагиан? 230 сомон шидагиан. Ина расветкаошона бинен духтаро. Размер расветка ҳастай марҳамат бори новинкаян. Ана баъд ина киртошона бинен моделои нав. Ина ё чандан? Қахшруане. Ира бинен духтарако киртора. Размерои калон мепурсен. То 58 размер аст. 180 сомон. Ина кадомеша ки мегирен фасониша бинен ҳамаш паплинои оригинал 180 сомон. Ана баъд ина гулои ипек двойкои гулои ипек мепурсан. Марамат кирта поча ина 180 сомон кирта почаи духтагӣ тайёр 180 сомон. Иҷада баёш бисёрай расветкаш гулош аҷоибот хушрӯ мана 180 сомон пешниҳод кардагиам. Духти хушрӯ дора духтарако. Ина тайёра касе ки мехоҳа бенигин бисёриё бенигин мехоҳанд. Марҳамат ина дар ҷои стора киртои фасон омадай. Нигиндорошам ҳастай. ҳоз дар рафти навор аз нигиндороям метавонен ки харидорӣ кунен. Бинен ира бинен ҳамаш гулош фасон 180 сомон. Инаи двойка сангчадор паплини доинга нархаш 160 сомон. Ина сангчадорош ишам поча дора. Кирта поча диден 160 метиянам 180 сомонра 160 сомони метиям. Ина бо биёен хитон як бор тамошо кунен бороша киртош ҳамаш хушрӯи дафаш. Ҳар дафъа хушрӯи киртои стора бо и дафъаш ина вариантош бо беҳтарин. Марамад ира бинен охи духтаро ҳамаш гулои ипекай. Ина хоҳен сангчадорш хоҳен бе сангаш ҳамаш ҳаст барои шумо. Бо двойка ҳамаш почоошон кати духтарако. Пушаймон намешавен. Биёен пеши стора бо нархҳои хуб харидорӣ кунен. Ана баъд ҳастай бо иҷада инам хе болопушоа. Ёра чанд карден? Инаи модело нигоҳ кунен чӣ моделои хушрӯ оригиналои дутарафа 200 сомонда метиям. Мана инам тигро ҳамаш двухсторониян. Двухсторонӣ. Хоҳен тарафи сиёҳша мепушанд. Хоҳен мисол тарафи гулдорша. Мана чанд узори тигр ҳаст. Аҳа. Ина нигоҳ кунен двойкаи 350 сомона 150 сомон шидагиай дар ҷои стора. Марҳамат. Ина иҷа 50 сомон 100 сомон распродажа. Ина киртои қисми болора бинен ҳамаш 150 сомони. Марҳамат киртаи арзон гирифтанӣ бошед пеши стора биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 8-ум дарвоза 2-ум қатор. Бо аз пеш борои новинка бисёрай боварӣ дорум маъқултон мешава.